салом алайкум радноё, бо шумо ҳастам Амир. Клипи имрӯзаи ном дора барномаи 24 соата. дар барнома 24 соат ман ҳамаи кор даҳо мегӯм ва ба ҳамаи коро розӣ мешавам. даже да берин мардум чизем биган ҳамаи корошон даҳо мегӯм. оқибат ча намедонем чӣ гап меша. хай рафтем барномаро сар мекунем. кадоме занг задеса? алиё. салом алайкум, мо шуморо аз банк занг мезанем. мо ба шумо як таклифи хубе дорем. мо ба шумо 100 000 қарз медиҳем ва шумо ҳар моҳ ба мо 200 000 меспоред ва шумо ин корро то охири умр иҷро мекунед. шумо ба ин идеяи мо розӣ ҳастед? майла. дар хона вақт безеб мезгара. барои ҳамин ман берун биромадам. ин якем беҳтарин барнома буда. ҳамаи кор даҳо мегуфта. кори осонай вапше қин нестай. чияй ҳова ина диден гандаи бад кори осонай. кал чо кадесай ту мошина? магнитофон са дидесам надидесай. братишка биё мари удамте. магнитофон са мегирем дикаса музика гӯш мекунем. ба гап нестай ёрдамат метам. гап нестай музик ҳамза бестага ки агар милеса омадан мара ҳой бугу майла. майли гап нестай мошини хидмаи хай. салом алейкум баба лесаем. шумо чӣ кор кардастед даиҷа? мо даиҷа дуздӣ кардастем. чӣ дуздӣ кардастед? ҳова бача шух будайда ки дуздӣ кадаста ба таврихчод. бали хай ба рафтам кор надорам да приколои шумо. тамом бихел бирем. ман магнитофони мусина оза дизидам. шумо чӣ айростӣ дуздӣ кадастед? бигирев вана кози мебара хмона суд мекунам. ягон кор карда наметавонам. бихел бирем дар она зали эмема ба домесем ичка намеовам. ина тамом ҳичка намеовам дайда. ма дайда чӣ кор мекунам? бери биромада натонам. и қабси зад кам менто биравам ба кизӯе мере рафтам биги носигрит. ма дайда чӣ кор мекунам? охи ман спортсмен набошам. тоба ту қоқи мурдинӣ чӣ дайҷа рости сода хе дафша машки 10 круги жал бидав. майли гап нестай медавам. дар умри сарам ягон бор машк кардагӣ нестам. на ки намедонам ози даиҷа чӣ кор кунам. ина чӣ боша даиҷа дораш дохтиян? и ба фирм качелика чӣ ко бё бозӣ ки намехоҳам. спортсмен будан ганда кори осон будаи қамиё даиҷа качелик мекунӣ спортсмен мешавӣ. ман зур будиям агане. 1998 1999 2000 ин рекорди нави ма дар арҷуманияй. не ки бо ҳеч ка боварам намекунам. ана ки чӣ хаҷамам хез намешава хестаҷам. братишка биё ёрдам битаям ба китай бола иҷа бихезонем. майли гап нест ёрдам метам. ай Амир, чон кардасай дар ин замин ховӣ? нафасам гирифтеста. чикор намекунам? ё ман нафаси сунъӣ метавонам. чӣ нафаси сунъӣ? билла бо маира негуфта наметавонам. накунам ё не? ғайба кун. кори осонай 5 секунда мекунам. медони чӣ Амир, ту айҳо блогери машҳури дар ютуб. мефората ки мо популярнитар мешавем. хайхе бигем муваккира наинфура. агар нетуда мускулои калон ранги ва дар кора. как расма қатъи вазелин дорам. биёда дастот меша ки дастот калон меша. ге ҳаёте дорам хеле барномаи фач намезгаронам. меша ки ё не? ай гап неста. биё мешакем. акима чӣ кор кунам ба ин дастои калони далбоёбски? ҳар як таястан ай сари худам да калона не. пацан ман да соперник барои спарринг дар кора. ти ягон боецӣ? бля ма ҳова ма боецам. ма чемпионам охирон якам. ту дар мусобиқаҳо ба иштирок мекунӣ? конечно мекунам ба фикрам. дар UFC ягон бор иштирок кардагӣ? ова не ки ма тура ягон бор дар UFC надидагиам. хай ҳеч кор намекунам. агар ки ту боец бошӣ ба таври худат ма қатъи 1 ба 1 мезанам. боецу да монанд нестиву хай биё айбокс сарш мекунем. ай миёнаме и ҳабиб нургамамедовам ба қувват будаена ки дар пиштию кали диз дозимиян мен то бо мара меқапан суд мекунад. хубтараш бебудурам. бокс да бой дод яна ки биё гуштинг мегирем. розӣ? майли хай биё.
Taj voice na lefse matmenya ai amiri bumagai ku aija دروز کشیده تینجه هوا تینجه دامیجا دروز کشیدم کیفش کسام مالا دست بچه جون میدانی چی بچه جون تو در یوتیوب همه پاپولیار نی نه که پاپولیار نی ایرستی نستی برای که در روی تو تاتیروفکا نرسیده است کراسی نما دست ما پارات تاتیروفکا کنی را دورو مکشم تا مالی بگی بکش اینا برای چیکا جون نه و دم اونان چیدی مالی خیمه رفت مایت دا کروزیو дорогу. Taj voice на левсе матменя гошаю сегодня добрый. Ага, кабидепта дызди хароб да сота болук. مداری برنامه که زایبت چیده مونه شو بر انا که دام میگیرم دامی ترما هیچ کده نه هم میگم نه دیگه یا درد چشمو دو یک ساعت قفوت باور کننی برنامه گنده بعد وزمین گذاشت دیگه خیلی برنامه قی نمیکنم یکی خواهی اگر لایکاش بیسیو بگیرم میکنم چی بانه برای همه لایک بزنن در کامنتر فکرتونو بنویسین